манбаъҳои наздик ба ҳукумати кишвар хабар доданд, ки Аҳмади Масъуд, роҳбари ҷабҳаи муқоимати миллии Афғонистон, бо як сафари кӯтоҳ ба Душанбе омад, аммо дубора ба Паншер бозгашт. Се манбаи аз ҳам ҷудо ба Радиои Озодӣ гуфтанд, сафари Аҳмади Масъуд пас аз 4 рӯзи суҳбати раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва сарвазири Покистон, яъне дар моҳи сентябр сурат гирифтааст. Аҳмади Масъуд 1.5 рӯз дар Тоҷикистон буд, гуфтааст як манбаъ рӯзи 13 октябр ба Радиои Озодӣ. Вай афзуд, Аҳмади Масъуд бо даъвати ҳукумати Тоҷикистон омода буд то аз ӯ бипурсанд, ки то куҷо барои музокирот бо Толибон омода аст. Сарвазири Покистон гуфт, ӯ бо Толибон гап мезанад ва аз Эмомалӣ Раҳмон хост бо Аҳмади Масъуд суҳбат кунад. Аҳмади Масъуд барои музокирот бо Толибон ризоят дод, аммо аз Толибон дигар хабар нашуд.